Так, пресси гидравликӣ нигоҳ кунед. Аслан иам ранги зарфҳои пайваста ҳай, ба он монандай, не ки камтар дига хелтар. И масоҳатош дига хелай. Зарфҳои пайваста дар масоҳатош дига хелай, не ки мо бисёри масъалаҳое кор кардем, масоҳати чиёш баробар буданд, зарфи ӯ шакл буд ва ғайраҳо. Ана кози мо так фарз кардем ки дар анами пресси гидравликӣ бурди қувва аз қувва бурд карда мешавад. Чӣ хел аз қувва бурд карда мешавад? Яъне мо метавонем қуввае ки дар як тарафи анамин пресс мемонем, анамин қувва дар тарафи дигар чанд маротиба зиёд шавад. Не ки мо аз кор, мувофиқи қонуни бақои энергия, аз кор бурд карда наметавонем. Яъне коре ки мо иҷро мекунем, дар он тараф ҳамон қадар кор мешавад ва зиёдтар намешавад. Фаҳмо? Не ки қувваи мо зиёд мешавад. Яъне чӣ хел? Дар иҷа фарз кардем ягон намуд моеъ ҳаст, моеъ ҳаст ва дар болои он поршина. Поршина медонем? Барои пистолет шудан баробар? Поршина ку? Качая медонем? Качай. Ана он поршени ки воздух, онам качай вақте мекунем, воздуха чӣ мекунем? О, резине ки дар дохили вай, анам поршен мегӯянд анамуро. Фарз кардем дар иҷа поршени бо калонтар. Поршени гирд фарз кардем ки дар ҳамин ҷо насб карда шудагиай, мондагиай. Анам ё поршен ҳастанд. Масоҳати поршени якум S1 ва масоҳати поршени дуюм S2. Так. Ака нигоҳ кунед. Азбаски моеъ фишурда нашаванда ҳаст, чӣ хел фишурда нашаванда? Моеъ шакли хича, ҳаҷми хича нигоҳ медорад. Барои моеъҳо ан ҳамин чиз иҷро мешавад. Констант чӣ маънӣ дорад? Бетағйир. Яъне ҳаҷми моеъҳо бетағйир мемонад. Агар мо ин тараф ай тараф фишор биёрем, ӯ тараф бояд боло биравад. Барои ки вақте мо ин тараф фишор биёрем, моеъ ранги барф нест ки ҷамъ шавад. Фаҳмидед, на? Моеъ вақте ай тараф бетағйир, доимӣ. Вақте ай тараф фишор меорем, бояд ин тараф боло биравад ва моеъ ҳаҷми хича чанд литри буд, чанд метри кубӣ буд нигоҳ медорад. Фаҳмо? Ва агар фарз кардем ки дар ин тараф мо ягон қувваи F1 бигзорем, F1 бигзорем, ба воситаи ҳамин борҳои вазмина мебардоранд. На иҷа ягон қувваи F1 бигзорем, дар ин тараф ягон қувваи F2-ра фарз кардем мо бардошта метавонем, ягон массара ё ки ягон қувваи F2-ра аз ин тараф мо ба даст меорем, F2. Ва ана ки дар ҳамин ҷа чӣ бо ҳамун чира истифода мебарем? Баробарии чира? Фишорҳоро. Яъне фишор дар ҳар ди тараф бояд баробар шавад. Дар ин тарафу дар ин тараф. Фишор дар поршени аввал ва дар поршени дуюм баробар шавад бояд. Ва дар инҷа мо фишори фақат ҳамин қувваҳоро мебинем. Фишори не обора ба эътибор намегирем. Фаҳмо? Фишори ҳамин қувва, фишори ана ҳамин қувва бар ҳамин масоҳат чӣ хел мешавад? P1 баробар ба F1 тақсими S1 ва фишори қувваи дуюм P2 баробари F2 тақсими S2. Ана ҳамин фишорҳо бояд ба ҳамдигар баробар бошанд. Ана ҳамин фишорҳо бояд ба ҳамдигар баробар бошанд. Пас F1 тақсими S1, S1 чиай? S1 ва S2 чиай? Масоҳатҳои масоҳат. Воҳидаш метри квадрат. Ин масофа нест, фаҳмо? Ин корда аст, ку масофа вай нест. F2 тақсими S2. Ана ина мегӯям формулаи асосие ки шумо дар масъалаҳо барои ана масъалаҳои мавзӯи пресси гидравликӣ истифода мебаред, ана формулаи асосиш. Ва ана ки нигоҳ кунед, агар мо дар инҷа F1 бигзорем, фарз мекунем ки S2, оз биё ҳаминҷа нисбати F1 ва F2-ро биёем, яъне мо агар F1 гузоштем, F2-мон чӣ қадар мешавад, дар пара чӣ қадар қувва мо қабул мекунем, ҳаминҷа F2-ро пайдо кунем, агар F2-ро пайдо мекунем, нигоҳ кунед. Аз анам хеле баробариҳо F2-ро пайдо мекунем. Вақте ҳам хеле баробарӣ дорем ку шумо? Нигоҳ кардистен? Чизе ки дар диагонали ҳамин истодагиай поёнда менависенш, дигароша дар боло. Фаҳмидистен? F1 зарби S тақсим S1. Ҳо, S1 дар поён менависем. S2-ра қатъи F1 дар боло. Ман просто F1 ҳам хе навистам. Барои ки мехоҳам дар сурат менависамш, мехоҳам ям сурат деози тақсими якш кунам сурат мешавад. Фаҳмо? Яъне ададе ки зарб мешавад ба каср ва аллакай сурат ба сурати каср зарб мешавад. Дилхоҳ рақаме ки ба каср зарб мешавад, ҳатман ба сурати каср зарб мешавад. Фаҳмо? Барои ки худаш дар сурат ай. Тақсими якш кунем, худаш як касри дига мешавад. Фаҳмо? Ана ки нигоҳ кунем, фарз мекунем ки S2-ра дидем, ина S1. Дидестем ки S2 ай S1 калон ай. Агар S2 ай S1 калон боша, нигоҳ кунед ака. S2 фарз кунем ки 2 та S1 боша. Баъд S2 тақсим S1 ду маротиба мешавад, 2 мешавад дар ҷои ё F2 баробари 2 F1 мешавад. Яъне чанд маротибае ки масоҳати и тараф аз и тараф калон боша, ҳамон қа маротиба шумо қувваи зиёдтар ба даст меоред. Қувваи шумо ҳамон қа маротиба зиёд мешавад. Ҳамон қа маротиба дар қувва бурд мекунед. Фаҳмо? Яъне агар S2 фарз кардем ки S2 аз S1 баъзе вақт 20 маротиба калон аст ё ки зиёдтар мумкин. 20 маротиба калон боша, шумо чанд маротиба аз қувва бурд мекунед? Меёбем аз инҷа. F2 баробар ба S2 тақсим S1 мо 20 аст. 20 F1. Фаҳмо? Шумо 20 маротиба бори аз қувваи худтон зиёдтар, мақсад вазн доштара метавонед бардоред. Фаҳмо? Ранги простые механизм. Ранги простые механизме. Не ки дар не ки и ҳамин системаҳо ҳамаш идеалиянд. Ҳамин формула дар ҳангоми идеални будан кор мекунад. Идеали, яъне реални, инҷа қувваи соиш ҳаста, якчанд чизҳои дига ҳаста ки мо бояд ба эътибор бигирем. Фаҳмо? Дар простые механизм ҳам мо чиёра ба эътибор намегирем. Ман ҳамун ҳозир простые механизмера ман шуморо мефаҳмонам. Ягон тахта ҳастай, ягон тахта ина ҷада ягон чӣ меган? Не, блок. Олбе такягоҳ, такягоҳ мондагиай. Фаҳмо? Такягоҳ мондагиай. И тахтара мо якум шарт ҷисми сахт мегирем. Ҷисми сахт яъне қад намешавад. Фаҳмо? Фаҳмо? Ҷисми сахт қад намешавад. Шакли худша нигоҳ медорад. Так, анами тахта, анами тахта ва дар ин тараф ягон фарз кардем ки шумо ягон бори вазнина бардоштанед, дар ин тараф ягон бори вазнин мегузоранд. Ҳамин такягоҳ ба бори вазнин наздиктарай. Масофа аз такягоҳ, ҳамин нуқтае ки такягоҳро нуқтаи О мегӯянд. Ира нуқтаи чархиша мегӯянд. Тири чархиш дар атрофи ҳамин метавонад ки тахта чарх бизанад. Фаҳмо? Ва дар атрофи ҳамин такягоҳ тир чарх мезанад ва на ҷисми и массаи ҷисм М ай. Массаи ҷисм М аст ва агар дар ягон қувва бигузорем барои бардоштани ягон қувваи хел мегузорем, на? Барои ки F ки шумо мегузорем. Биё F1 бигем қувваи шуморо, ба ин ҷисм қувваи вазнии mg таъсир мекунад ки баро F2 фарз кардем. Ягон F2. F2 баробар аст ба m2g. Ва масофа фарз мекунем ки масофа аз нуқтаи гузориши қувваи шумо. Нигоҳ кунед. Ҳамин масофаро фақат шумо перпендикуляр бояд бигиред. Салом алейкум. Не, не, не. Не. Баъд баъд. Масофа аз нуқтаи чархиш, нигоҳ кунед. Гӯш кунед. То хати таъсири қувва ҳастанд, хати таъсири қуввара, инами хати таъсири қувва ҳаст. Қувваи F1. Ҳа? Қувваи F1 дар қадқади ҳамин хат таъсир мекунад. Аз ҳамин хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш масофаи кӯтоҳтарина мегирем. Фаҳмо? Ай хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш масофаи кӯтоҳтарин и ан ҳамин масофаи перпендикуляр мешавад. Фаҳмо? Ҳамон вақт даретон бигирем ки масофа аз ягон хат то ягон нуқтаи мешавад перпендикуляр ба ҳамон хат. Фаҳмо? Агар мо и хел бигирем, айна иҷа бигирем то иҷара, и дарозтар мешавад ё ки аиҷа то иҷа. Кӯтоҳтаринш ҳамин перпендикуляр мешавад. Яъне инҷа бояд перпендикуляр бошад, 90 градус. Ана баъд мо масофа аз ана ҳаминҷа то иҷара мегем L1 ё D1 меган, хай мо L1 ҳам бигем, чӣ кор намекунем. Анами L1 мешавад масофаи кӯтоҳтарин аз хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш номида мешавад китфи қувва. Бинависед. Масофаи кӯтоҳтарин, масофаи кӯтоҳтарин аз хати таъсири қувва, масофаи кӯтоҳтарин аз хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш, аз хати таъсири қувва, аз хати таъсири то нуқтаи чархиш. Ана кӯтоҳтаринаш мо ба эътибор бигирем, кӯтоҳтарин то нуқтаи чархиш масофаи кӯтоҳтарин аз хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш китфи қувва номида мешавад. Китфи қувва номида мешавад. Китфи қувва чӣ хел мо гуфтем, масофаи кӯтоҳтарин, масофа воҳидиш метра, яъне воҳиди китфи қувва метра. Так, масофаи кӯтоҳтарин аз хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш китфи қувва номида мешавад. Нуқта китфи анами аз хати таъсири қувва то нуқтаи чархиш китфи қувва номида мешавад. Яъне L1 мо аз нуқтаи О то ана ин нуқта ҳай ва L2 мо боша ин ҷа мешавад. L2 аз нуқтаи О то ин тараф қувваи F2, яъне то қувваи MG. О, масофаи кӯтоҳтарин. Оз дар инҷа осон аст, дар инҷа не масофа, просто инҷа то ҳаминҷа тамом. Баъзе масъала мешавад ки мо бояд кӯтоҳтарин бигирем. Ва алайкум салом. Дер кардӣ? Барвақт ка бача? Сари мактаб рафтӣ? Ана ки мо масофаи кӯтоҳтарин аз хати таъсири қувва, ана ки бо бинависем, ҳосили зарби, ҳосили зарби қувва, ҳосили зарби қувва ҳосили зарби қувва ба китфи он, ҳосили зарби қувва ба китфи он моменти қувва номида мешавад. Ҳосили зарби қувва ба китфи он моменти қувва номида мешавад. Ҳосили зарби қувва ба китфи он моменти қувва номида мешавад. Так, навистен ҳосили зарби қувва. Боз бестем, хуб мебинем. Яъне агар мо анами F1 ба L1 зарб занем, ба L1 баробар мешавад ба ҳарфи M калон қат ишора мекунанд моменти қуввара. Ҳамин хел формулаи моменти қувва. Ози аз ҳамин чиз истифода бурда шумо якум дуюм уровени Московкинара ҳам гидравлический пресс кор кунед, ҳам простые механизмера. Фаҳмо? Ҳам механизмҳои сода, ҳам гидравлический пресс. Моменти қувва. Ака воҳид ча мебинем? Моменти қуввара. Ҳарфи М воҳидаш баробари, воҳид аки гирифтем, анам хеле F зарби L. Воҳиди қувва чия? Ньютон зарби воҳиди масофа метр. Яъне воҳиди моменти қувва ин ньютон зарби метр аст. Ана ки ма динама дар воҳидҳоро ҷа нависта будам, якчанд воҳида ҳосил кардем. Ньютон зарби метр бо воҳиди чия? Ҷоул. Ньютон зарби метр ҷоул, барои ки А баробар F зарби S буд. Не ки и ньютон зарби метр аст. Ньютон зарби метр ӯ қатъи бояд омехта накунем. Фаҳмо? Омехта накунем. Ин момент аст, ӯ кор аст. Кор бузургии скалярӣ аст, момент бузургии векторӣ аст, самт дора моменти қувва. Аслан гаштовардам мегӯянд, гаштоварди қувва, яъне моменти чархзанӣ мегӯянд ира. Моменте ки мехоҳад ки ҷисма чарх бизанона. Қувваи F1 мехоҳад ки ҷисма, ҳамин ҷисми сахта, яъне тахтара. Ҳозир дар ҳолати мо тахта, ягон мила. F1, қувваи F1 мехоҳад ки дар атрофи нуқтаи О ҳамин милара ин тараф чарх бизанона. F2 мехоҳад, яъне MG мехоҳад ки ин тараф чарх бизанона. Ин тараф чарх бизанона. Ва дар кадом ҳолат тахта дар мувозинат қарор мегирад, яъне места ҳам хел? Дар ҳолате ки моменти суммаи моменти қувваҳо, суммаи моменти қувваҳо, суммаи моменти ҳамаи қувваҳо ба анами тахта нисбат ба нуқтаи О, ҷа ман нисбат ба нуқташа бояд нависам, нисбат ба нуқтаи О бояд ба нол баробар бошад. Нисбат ба нуқтаи О суммаи ҳамаи моментҳо ба нол баробар бошанд. Барои суммаи моментҳо мо гуфтем момент бузургии вектория ине ки озиҷа мо самтша дар шумо намефаҳмонам, барои ки самтш камтар дига хел вай дора, камтар қимтар мешавад дар шумо. Самтша ози вай намекунем. Нигоҳ кунед, ози мо ба самти топхӯрии мусбат интихоб мекунем ва манфӣ. Ин аз самти топхӯрии мусбат ира ба фарз кардем интихоб мекунем, иша манфӣ. Барои ки ҳар тараф мо наметавонем мусбат интихоб кунем ку. Ту вақти ӯ тараф рафти ба самти TDX, агар тараф барои муқобили TDX минус мешавад. Ва ана инҷа аз ҳаминҷа аз ҳамин суммаи моментҳо баробари нол, моменти қуввае ки шумо гузоштед, моменти қуввае ки ӯ бор таъсир мекунад. F1 зарби L1 мешавад ки моменти мусбат, F1 зарби L1. Ва иш боша манфӣ мешавад, барои ки тараф тоб додан мехоҳад. Минуси F2 зарби L2. F2 зарби L2 баробари нол. Аз ҳаминҷа вақте аз як рақам дигарро бигирем нол буброяд чӣ мешавад? Аз як бузургӣ дигарро бигирем тихаб кун. Нол буброяд Аҳмад чӣ мешавад? Аз як бузургӣ дигарро мебирем баробари нол мешавад. Яъне ин бузургиҳо чианд? Баробаранд. Яъне 4 тари 4 нол мешавад, 5 тари 4 нол намешавад, ё 4 тари 5. Фаҳмо? Пас анам F1 L1 ба F2 L2 чие? Ё баробар, ё ки метавонем ки хел бигем. Минус F2 L2-ро пеши нол мебарем, плюс мешавад. Пас мешавад F1 L1 баробар F2 L2. Фаҳмо? Гидравлический пресс анами шартча фаҳмидем? Оз ман инҷа як шарти дигараш ҳам менависам. Баъд нигоҳ кунем. Вақте ки дар ин тараф мо ба қадри H поён фуромадем, H қадар поён фуромадем, нигоҳ ҳаминро таъсир кардем, инаи поён фуромадем. Яъне ин тараф F1 пас H1 мегӯм ман ира. H1 қадар ҳами поршина поён кардем, и чӣ қадар боло меброяд? Фарз кунем ки ин камтар меброяд. Ина як қадар меброяд. И бояд камтар биброяд, ман мефаҳмонам тон чӣ ба. И H2 қадар боло меброяд. Вақте ира мо H1 қадар таъсир мекунем ба поён мебарем, и H2 қадар боло меброяд, и поршени дуюмгӣ. Анами H1 H2 чӣ хел нисбат доранд, чӣ хел ба ҳамдигар вобастаанд? Гӯш кун. Так. Мо мегӯем ки мо гуфтем ки фишорҳо баробаранд, ғайри фишорҳо бо коре ки мо иҷро мекунем дар ин тараф, аз он тараф ҳамон қадар кор бояд шава, ҳосил шава. Яъне корҳое ки мо дар ин тараф дар ин тараф мекунем, аз рӯи ана ҳамин модели мо, модели мо идеалия, яъне хаёлия. Мо қувваи ҳисобиш як чанд чиз дигара барои осонии кори худмон ба эътибор намегирем ва дар масъалаҳо ҳам хеле ба эътибор гирифтагӣ нест. Яъне кори мо бо ғайри не чиз А1 баробар ба А2 ҳам хел? О, аз инҷа F А1 чӣ мешавад? Мо қувваи F1 қад таъсир кардем, H қадар кучондем. F1 зарби H1 ку мо кучондем ку поршена. F1 зарби H1 мешавад ки чӣ? Кори якум, F2 зарби H2 мешавад кори дуюм. Ман дар инҷа менависам. F1 зарби H1 баробар ба F2 зарби H2. Инаи бо шарти баробарии корҳо. Аз ҳамин ҷа ман H2 тақсими H1 ё ки H1 тақсими H2-ро меёбам. Ё ки фарз кунем H2-ро ба воситаи H1 чӣ хел ки F2-ро ба воситаи F1 ишора кардам, H2-ро ба воситаи H1 ишора мекунем, чӣ мешавад? Чизи қатишай поён меравад. F2 поён меравад, F1 дар боло места, H1 ман инҷа менависам. Яъне чӣ қадар ки F1 F2 зиёд шавад, яъне чанд маротибае ки мо дар қувва бурд мекунем, ҳанаму қадар инҷа камтар меброяд. Фаҳмо? Дар инҷа F1 мо ягон қувваи F гузоштем, агар S 20 маротиба калон бошад и S, ина F2 20 маротиба зиёд мешавад. Яъне ҳозир F1 тақсими F2 мо 20 маротиба хурдай. H2 баробар мешавад ба H1 тақсими 20. Яъне агар иҷа аз иҷа 20 маротиба калон бошад, ин тараф аз ин тараф 20 маротиба калон боша масоҳаташ, пас анами баландие ки поршени дуюм меброяд 20 маротиба хурдай назар ба ин баландӣ. Мо ира 20 сантиметр поён мекунем, иҷа 1 сантиметр боло меравад. Агар иҷа 100 сантиметр квадратӣ боша масоҳаташ, иҷа 20 сантиметр квадрат, яъне 5 иҷа 5 сантиметр квадрат. 20 маротиба фарқ кунад S2 S1, пас инҷа мо 20 сантиметр фишор метем, поён мекунем, иҷа 1 сантиметр меброяд. Не ки иҷа мошинам боша, мумкин ки шумо ба вазни худтон мошина бутонед бибардоред дар опара. Ба шарти ки намо S чанд баробар, 100 баробар калон боша, шумо 100 баробар ай вазни худтон зиёда метавонед бардоред. Фаҳмо? Ана ира фаҳмидем? Гидравлический пресс дар ҳамин ду се шарта истифода мебарем. Анами шарт баробари фишорҳо дар дута зону колена мега, ба русӣ колена мешава, дута анами тарафи чи пресси гидравликӣ, баробари корҳо, яъне инаи баробари F1 H1 баробар F2 H2, F1 тақсим S1 баробар F тақсим S2. Ана ҳамин ду чиза истифода мебарем. Ма иҷа ира як мегум, ира ду мегум. О, иш сабшаи сасуди вория, зарфҳои пайваста вория. Ана ки иш аз иҷа мо ҳосил мекунем. Чира ҳосил мекунем? Ира вақте ки фаҳмида бошем, ма кур мекунем уже зарфҳои пайвастаро. Навистен, ҳамаша бинависен. Гидравлический пресс нависен. Сумма, сумма, и ҳарф сумма и чиз. Ҳозир шумо ина ира бинависен, чизе ки ба зарф, ба гидравлический пресс тааллуқ дорад, бинависен. Ба мо ҳозир дальше моменти қувваҳоро мефаҳмонам. То ина иҷа ҳозир бестен, ман ира ҷидо мекунам. Ена болоша бинависен, поёниш моменти қувваҳо. Пресс гидравлик бой бес бинависем, баъд сурат бигирем. Моменти қувва тез тез хоб нара. Боз мо анаки инаи баробарира чӣ кардем, ба даст овардем. Аҳмад, гӯш кӯ, дальше ира дидӣ, мо гуфтем, ки аз инҷа фаҳмидан мумкин ки чӣ ба чӣ баробара. Чӣ хеле F1 ба L1? Охи инаи F1 L1 ба L2 F2 L2 баробара. Фаҳмо, фаҳмидӣ, чӣ ба чӣ баробара? Барое ки F1 L1 мо F2 L2 гирифтем, нол шид. Так, F1 L1 баробар будааст ба F2 L2. Иҷа зарба карда ба анҷом. То бояд барои дар мувозинат қарор гирифтани ана ҳамин мила, моменти и тараф, моменти қуввае, ки аз тарафи чап таъсир мекунад, ба моменти қуввае, ки аз тарафи рост таъсир мекунад, баробар бошанд бояд. Фаҳмо? Агар ҳар ҳамин моментҳо баробар бошанд, ҳамин мила нахемест стержень, ҳамин тахта. О, не ки дар иҷа боз мо ҳамин як чиза хаёлӣ гирифтем, як чиза идеал гирифтем, як чиза ба эътибор нагирифтем, як чиза ҳамада калона, массаи тахтара. Бо мешава масъалаҳое, ки массаи тахтара ба эътибор бигирем. Уша ниёз мо метавонем ба эътибор бигирем, ки баъд дар масъалаҳои камтар чиқиртар вая мебинем, ки массаи анам тахтараам ба эътибор мегирем. Ана и шарти мувозинати анам чия? Ҷисми сахт. Ҷисми сахт ҳисоб мешавад. Ҷисмҳое, ки мо дар вақти омӯхтани онҳо шакли андозашонро ба эътибор мегирем, фаҳмо, шакли андозашонро ба эътибор мегирем, ҳамон шаклшонро бетағйир меҳисобем дар давоми омӯзиш, дар давоми ҳаракаташ. Иҷа ҳаракат накарда сеха, ҳамон ҷисмҳо ҷисми сахт номида мешаванд. Фаҳмо? Ҷисми сахта фаҳмидем? Фарз кардем, ягон чарх тов хӯрда бошад, дар давоми ҳаракат шумо ягон нуқташа мегирем, ягон нуқтаи а дар чарх, суръати анам нуқтаро меёбем ва ғайраҳо, анамон ҷисми сахт мешавад ва мо ба эътибор намегирем, ки вай чарх вай деформатсия шидан шаву чиёша, тағйирёбии шаклша ба эътибор намегирем. Барои мо ана фаҳмидем, ки ана дальше мо гуфтем, ки дар и ҳам метавонем, ки бори вазминтара назар ба қувваи худмон, қувваи худмон камам бошад, бори вазмин мо метавонем бардорем. Дар анамиҷа ма қувваи F1 мемонам ба и тараф, F2 чанд маротиба калон мешавад F2, боз мебинем. Барои ҳамон ман менависем, ки F2 бояд мо F2-ра биём, ки назар ба F1 чанд маротиба калон мешавад ё хурд мешавад. F2 баробар аст ба чизе ки қатишай поёнда L2, чизе ки қатиш нест болода L1 F1. Фаҳмо? Ана ки нигоҳ кунед, L1 мара дидем, калонтар, калонтар боша. Аз ҳамин баробарӣ фаҳмидан мумкин е, ки агар L1 аз L2 калон боша, рақами аз як калон чӣ мешавад, ҳосил мешавад. Медонем, нигоҳ кунем, мо ҳозир ҳаминҷа як чиз менависем. Агар касри мо а тақсими б боша, нигоҳ кунем, а тақсими б, агар амон ай б калон боша, касри мо ҷавоби ян ҳами каср, ягон каср мо с ҳай, хай, фарз кардем, ҷавобуш ҳами каср с ҳай. Ана С мо метавонем инҷа. Агар А мо аз Б калон бошад, С мо калон як мешавад. Фаҳмо? Агар А аз Б хурд бошад, С мо хурд як мешавад. Фаҳмо? Яъне агар L1 баробари 2 L2 бошад, ҷавоби каси мо 2 мешавад аз як калон. Агар L1 мо хурд бошад, яъне ин тараф бошад, L2 мо баробари 2 L1 бошад, ин 0,5 мешавад, аз як хурд мешавад. Фаҳмо? Яъне агар анами L1 аз L2 калон бошад, мо метавонем ки аз қувва бурд кунем. Фаҳмо? Яъне агар L1 мон фарз кардем ки 10 маротиба аз L2 калон бошад, мо анамира ҳамин қадар вай кардем. Баъзе вақт сангҳои калона лом қатӣ мебардоранд ку, дар таҳшон ягон санги дигар мемонанд, химеҷиқам санги калон мехезад. Агар не, амра қувваи одам намерасад. Лекин ба воситаи ҳамин метод истифода бурдани ҳамин усул мо метавонем ки чанд маротиба аз қувва бурд кунем. Яъне агар фарз кардем ки L1 баробар аст ба 5 L2, пас F2 баробар мешавад ба дар ҷои L1 мемонем 5 L2 тақсими L2 зарби F1. Чӣ мешавад? 5 F1. L2 ба L2 ихтисор мешавад. Фаҳмо? Ана буд моменти қувва. Моменти қувва бисёри масъалаҳош дар ҳамин чианд? Дар ҳамин намуданд, ҳамин намуд, фарз кунем мила аст, ягон такягоҳ дар ягон нуқта гузошта шудаги аст. Боз ҳастае ки момент дига намуд, моментҳо масъалаҳои дига хел ки дар уҷа қувва ба китф перпендикуляр, ба қувва ҳама вақт ба китф перпендикуляр ҳастае, онҷода қуввара перпендикуляриша ёфтан қиинтар. Қиинтар не, ягон кори камтар зиёд кардан. Синус, косинус пайдо мешавад, кунҷ пайдо мешавад. Фаҳмо? Ана коз шумо чӣ кор мекунед? Гидравлический пресса мавзӯша тез буд кунед. Фаҳмо? Баъд простые механизмеро ҳам буд кунед.